бегоҳӣ дирӯз 12 май бо дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корвони мошинҳои пурбори масолаи сохтмонӣ ба мардуми зарардида аз офати табиӣ ҷамоати деҳоти ифтихори ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дастрас карда шуд. ба иттилои масъулини агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, масолаи сохтмонии дастрас гардида аз 300 тонна семент, 60 тонна арматура, 300 куба тахта ва 3000 дона шифир иборат мебошад. тавре масъулони ситод оид ба рафъи оқибати офати табиӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ иттилоъ доданд, айни замон 20 хонаводае ки бар асари лағжиши замин дар рӯзҳои 6-7 май дар деҳаҳои Навобод 4 ва Навобод 5 манзили зисташон сарозер шуда буд, дар маҳаллаи бехавф бо замини назди ҳавлигӣ таъмин гардиданд. хаймаҳое ки ҷои зисти муваққатии онҳо буд ба манзилҳои ояндаашон кӯчонида шуда, ҳамаи хаймаҳо бо қувваи барқ таъмин гардиданд. барои сокинони ояндаи маҳаллаи нав оби нӯшокӣ низ дастрас карда шудааст. 4 бародар будем дар оҷа, ҳамамон бехона бедар мондем дар оҷа. хайр раҳмат, мора ина дар як ҳолати танг дастгирӣ кардан, мана бо вагонча бо хайма таъмин кардан, бо хӯроки гарм таъмин кардан. ҷаноби олӣ ҳазор раҳмат ба марди бахват ки ин қадар наметарса бо шердилӣ мекунад ки ман бари шумо гуфта бари мо дайвай 10 сотиқи заминмон додан, хайни хӯрокворӣ гудукамон абедам додостиян, мисол саҳридам ҳазор раҳмат аз ҳар тараф ёрдам кардиян. мо ҳамин ҷаноби олӣ хеле миннат дорем. ва акнун бо дастрас гардидани масолаи сохтмонӣ бунёди манзилҳои нав оғоз гардида, тибқи дастуру диктарин оилаҳои бар асари офати табиӣ зарардида бо манзилҳои нави истиқоматӣ таъмин карда мешаванд. бо супориши пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба зарардидагони офати табиӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ масолаи сохтмонӣ дастрас карда шуд. аз он ҷумла 300 метри куби тахта, 300 тонна семент, 60 тонна арматура, 3000 дона шифр дар мавзеи сохтмони биноҳо оварда айни замон ҷобаҷо карда истодаем ва боварӣ дорем ки аз пагоҳ сохтмони биноҳои истиқоматӣ барои зарардидагони офати табиӣ шурӯъ карда мешавад ва дар рӯзҳои наздик мардум ба хонаҳои истиқоматӣ таъмин карда мешаванд. қобили зикр аст ки дар маҳаллаи нави бунёдшаванда ситоди кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатнон ва роҳбарияти ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ба таври шабонарӯзӣ фаъолият намуда, баҳри ҳарчи зудтар бартарафсозии оқибати офати табиӣ ва таъмини шароити мусоиди оилаҳои зарардида чораҳои саривақтӣ меандешанд. бевосита дар лаҳзаҳои аввал ситоди корӣ аз ҳисоби мақомотҳои дахлдор ташкил карда шуд ва имрӯз бо мардум ситод кори худро идома дода истодааст ва алҳол барои дастгирии оилаҳои зарардида тамоми чораҳо, тамоми тадбирҳо андешида шудааст ва онҳо бо пеш аз ҳама бо маводҳои доруворӣ, ғизоӣ албатта таъмин ҳастанд ва давоми рӯз 3 маротиба ба онҳо бо хӯроки умуман маводҳои ғизоӣ таъмин карда мешаванд. дар баробар ин бисёр кӯмаку ёриҳо аз ҷониби ташкилотҳои ҷумҳуриявӣ умуман шахсҳои саховатманда, соҳибкорон умуман дастрас шуда истодааст. тавре гуфта шуд бо пайравӣ аз иқдомҳои хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон инчунин аз номи роҳбарияти мамлакат, вазорату кумитаҳо, ташкилоту муассисаҳои вилоятӣ аз тарафи соҳибкорон ва дигар шахсони саховатпеша маҳсулоти хӯрокворӣ, асбоби анвои гигиенӣ ва дигар лавозимоти зарурии рӯзгор дастраси ҳар як оилаи зарардида гардида истодааст. Таварали соҳибназар, Парвизи Сафар, Фирӯзи Қурбон аз ноҳияи